ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. имрӯза влоги мо сар мешавад аз тайёр кардани як намуд котлет барои диета. барои мо чӣ дар корай дӯстони азиз? як дона сабзӣ гирифтам, айтёрка гузарондам, як дона пиёз, ним кило фарш гирифтам ва дар инҷа боша камтара капуст майда кардам амхе. ҳозир ҳамаша илова мекунем. капусташ чанд қа бисёртар боша ҳамиқа хубай. як дона тухм, камтара кабутӣ, ва дайҷа боша агар давҷа бо ман камтарак чӣ дохта будам, намаки ролтон ва дайҷа камтар намак, бисёр намедозем ва чорни молоти перец медозем. ира ман дар духовка мепазам. саҳари қатӣ хестам, машқ кардам дӯстони азиз, як 20 минут, ягон чӣ хурдагӣ нестам то ҳозира. ина соат дамо 12 ҳай. ана дайҷа боша ним ҳами камтарак ҳами қаба фикрам кусоки лимона буридам, дар ови ҷӯш дохтам. ира ман бояд то бегаҳа бихӯрам. баъд насиб карда боша уже ман 2 бакали калон ов хӯрдам лимон қатӣ. ана иша то бегаҳа мехӯрам. агар битонам, агар сразу 2 литр хӯрда наметонам, ҳозирашда 1,5 литр об мехӯрам. аз ҳамаи шумо миннатдорам дӯстони азиз. моро дастгирӣ мекунем. дастгирии шумо қатӣ мо ба ҳамин рӯза расидем. бо дастгирии шумо канали мо пеш рафтаистай. ина акнун ман нав диетае сар кардам. саре ки диета карда будам, 3 рӯз диета кардам, дар 3 рӯз 1 кило вес партофта будам. баъд зодрӯзи шавҳарам буд, баъд айхидам. барои ҳамин дигар диета карда натонистам. ҳарчи хеле дидем торту ана ҳамаи чизи ман калорийни буд. барои ҳамин диета накардам. насиб иншаллоҳ ана бо дастгирии шумо ман ана диетае сар кардам дӯстони азиз. барое ки барои диета беҳад маслиҳатҳои хуб додем. аз ҳаматон миннатдорам апа хоҳарои азиз. ҳаракат мекунам, дигар тамоман нон намехӯрам. хай мумкина ки ош бихӯрам. ош акун портсияе ки мехӯрдам ҳавая нимша мехӯрам. ана авқотҳои овдор масалан хомшӯрбо мисол 1 коса мехӯрдам, акнун ҳаракат мекунам ним коса бихӯрам. дариҷа боша ина фарши мо тайёр шид. ана акнун дастмона тар мекунем. иёра хушрӯ карда кулула карда дар листи духовка мо мечинем. нанам хеле карда мечинем. он рӯзе ки ман хонума карда будам, каду қатӣ якум бор кардам. баъд ҳамунҷа дар як комментария шидак дар ман апаҳай хоҳарай навистиянд ки ана шумо ҳамаи чира якум бор мекунем. гуфта навистия. мақсад ман ҳамунҷа дар гуфтагим ки ба каду хонумаро якум бор кардаистам. ҳо ман хеле чӣ бугум чизе якум хонумаи кадугина ман якум бор кардам. ана мантуша як вақто карда будам. шавҳарам нағз намебина, ба гӯшт нағз мебина, хонумара мантурам нағз мебина. неки каду қатӣ якум бор ки кардам нафоридакаш. шавҳарам нағз надидам ин кадура, то ҳатто самбусашам намехӯра.
ана хонумашам нахӯрд. бурдай ҳамун рӯз як контейнери калонда гирифта будам. Медонистам ки ягон каса метия хай одамое ки ҳастанд дилшон бикаша. гуфтам хай касе пурсид буте. ана баъд шавҳарам гуфт ки майлаш бурдай ҳамаро тақсим кардай, худаш нахӯрдай. ина даиҷа боша котлетакои моам тайёр шид. дӯстони азиз, духовкаи ман ҳози гарм шид. ҳози ивра мемонам то ҳамин пухтанша меистода духовка. даиҷа боша котлетои маам тайёр шид. беҳад бӯи фасон дора, малоимак шида пухтян. ана даиҷа боша ин ҳам обедам мешава, ҳам ужин мешава. барое ки ҳаракат мекунам баъд аз соати 5 дигар то саҳара то 10-11 ягон чӣ намехӯрам. даиҷа боша ина 2 котлет гирифтам, 2 қошуқ гречка гирифтам. гречка бисёр хурда наметонам. овда пештар мекардам, ҳози боша ҷӯшондам. ана бо 2 дона тухм камтарак капуст гирифтам. капуста беҳад навз мебинам. ва барои перекусам 3 дона мандарин пуст карда мондам. ира боша баъд аз 2 соат ё 3 соат мехӯрам. ва даиҷа боша зелёни чай гринфилд, ана 1 кусок лимон қатӣ. хай ин мешава ҳам обед, ҳам ужини ман, дӯстони азиз. даиҷа боша шавҳарам рафтан гӯшт овардан. як рӯз пешам рафтан ки гӯшт намондай, ҳамаи гӯшту тамом шидааст. ва шавҳарам гуфтанд ки бира занак пага гӯштама заказ карда мондам, биги биё. гуфтам не ман намерам, айко рост буромада рафта гирифта биёен. ҳа бечора буне нагуфта рафтан овардан. ана даиҷа боша ман устухондороша ҷиддо мекунам барои шӯрбо. ана нимша хом шӯрбо мекунам, ними дигаша да авқотҳои овдор медозам, барое ки беҳад ба мазза меояд ва мондагиша пакет карда мемонам. ҳамин шавҳарам кадура дӯст надоштанд. неки дамлама мекунам, беҳад хушрӯ мехӯранд, маъқулай. хеле бигем самбуса, хонума, манту и чизу намефора кадугӣ. барои ҳамин гуфтанд ки занак и корта кардӣ, дига накун. гуфтам чира? мега хонума накӣ дига ба каду. гуфтам хай майли. гуфтам ман мега ягон тана хӯрдам, ҳамаро бурдам тақсим кардам. хай гуфтам хуб кардӣ тақсим кардӣ, нахӯрда бошиам. неки гушнаем, гуфт ягон чизи соз пас. хиштоманам фақат мода матал мегуфтанд ки муши беруна муши дурунара сир кардай. ҳамин гапҳо ростай, дӯстони азиз. барои чӣ масъалаҳои видеомам хеле мондам. ана бохҷони хоҳарам мехоҳад ки хоҳари ман айҷа буромада бирава, ҷанг кофта истай, чӣ карда истай. лекин сад афсӯс ки шавҳараш фаҳмид ки хубаю ки ганда ҳай. ана барои ҳамин матала дар рӯи видео мондам. хоҳарам ки ҳамаша сабр карда истай, бурд карда истай. ана хоҳарҷони мада боз як бори дигар сабр мехоҳам. иншаллоҳ ҳамаш соз мешавам. дили шавҳарма ёфта натонистаистам. агар не мерафтум меҳмонӣ хонаи хоҳарам. ана шавҳарма мегӯм хай биен дукаса бирем. шавҳар мега ман кор карда истам, ман киҷо мерам, бояд хонаҳоро соз кунем. барои ҳамин иҷозат надодаистам ки ман тоқа бирам. хай насиб боша ягон рӯз ҳоли дилшона меёвем, насиб карда боша мерем. то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дӯстони азизам, хайр.